Салом, шумо дар канале Ковторча ТВ, Карар Дарен, Ваму Бихтарин Шухихара Пешкашатан Микунем. Эй мои да видео лайк монет, ва абуна шавет. Хорошо, приятного просмотра. Бары и заказили басхой басифат, ас Туркия, ба телеграм, инбарадар, абуна шуда, заказку нет. Доставка батамами шахраха. Ссылка ждар комментария, закрепит, карда, шудааст. Да кабинет 14. Сковородка дастида, биё хона тухм сасика бизанам. Вақте як хонима биромадӣ, рост ба аэродом пайдо мешӣ. Ба фикрам дар родомӣ. Бе бачо, ман паспорт гирифтам, паспорт. Бе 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 бес бес бес. Не ки бекор ховум амиҷада. Ҷон, ҳамин шиносчаимона як ҳафта шид нагуфтӣ ки дар куҷо кор мекунӣ? Ман рости гап ҳамин се-чор такси дирни шаҳрда сар додагим, аренда мошин додагим, такси пакси мезанам. Регарда я 10-15 тико рӯй кардагим, аренда додагим, такси пакси, гелик пелик да заксхоно додагим. Ҳама ҳамин гуфти гапом движение мекунам, сум омадестай. Кидам ҳамин шаҳрда ду-се минимаркет, супермаркет дорум, сум омадестай, худашам хеле гаштестам ҳам хеле рости гап. Хай ҷон, як саволи дига тиям? Ба ҳазур, ба ҳазур. Ҳамин мегум ки сигарет намекашӣ? Э не, ту чӣ гуфти, тавба бугу? Арақ намехӯрӣ? Не, не, ман ягон бор нахӯрдам ӯ чиза. Ҳа, нос намекашӣ? Не, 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 ягон ту чӣ бовар дорӣ ту ман корора кунам? Хай ҷон, ихе боша хонамон очата роӣ намекунӣ? Очат хай, як ҳафта тоқат ки дадам ай Россия сум роӣ куна, одам мароӣ мекунам. Ҳа дар куни туфлит айҷо хардаира? Пас сухан ба Салоху Шавқатҷон дода мешавад. Акаҷони азиз, як бор дига туи муборак, мардуми Фархор зинда бошед. Ака чӣ гуфтанем? Ин гуле ба ту додем, хораш макунӣ. Ин гуле ба ту додем, хораш макунӣ, дар авҷу ғалал гирифта бодаш макунӣ. Ҳар шом барвақттар биё, ҳар шом барвақттар биё, киангар интизораш макунӣ. Акаҷон, як бори дигар туят муборак бошад. Феврал наздик шидесай. Духтаракҳо шумо гулен, духтаракҳо шумо серпулен. Илтимос, рӯзи 23 феврал дасти холӣ наёен. Нороҳат будӣ, ки пешит буд? Ҳа? Офарин, фақат худат. Ёд бигӣ ки одамое ки имрӯз ҳастанд пагаш нестанд, боваршон накунӣ. Чун охириш фақат худат тоқа мемонӣ. 10 солам ки синат камтарак болотар бирава, мефаҳмӣ ки под ҳайшонаҳои дигарро да бақувваттар шидагиай. Як бор беш фикр кун, ки тира бачаё ча мега? Ҳам ту беста имтиҳоншон кун. Дар ҷаҳоне ки вафо нест ба дилҳои башар, бениёз аз ҳама бошӣ ба худо меарзад. Одаморо зиндагӣ пир намекунад, одаморо одамо пир мекунад. Агар гап задан барои одамо фоидае медошт, наузу биллоҳ Худованд ин қадар сол сукут намекард. Э фалак осудатар дар сарнавишти мо набуд. Ҳеҷ кас дар ин ҷаҳон ҳаргиз ба фикри мо набуд. Аз азал то ба абад танҳо ману танҳо дилам, дар шаби танҳоӣ ҷузам ҳеҷ кас бо мо набуд. Ҳамин. Салом алейкум мардум, салом ба бародарони ғариб. Бо шумо ҳастам Лиси Қамба, миллиардер, тиллиардер, ҳоҷи. Тамом. Бародарони азиз, ба наздикӣ ман сафар дорам Тоҷикистони ободу озод. Фикр кунед ки ман инро мерам Тоҷикистон, дар ватани ободу озод гаштаестам. Яке аз пеши ман ҳамин Маҳмадшарифе ки қатъи Мирзо Шоу мегарда, аз пеши ман мероя. Ба фикри шумо ҳамун мара чӣ мега? Дар комментария бинависен. Худо нигаҳбон. Ай аввали тирамоҳе ту да аламтара кайфи. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим гу сар кун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على ترازي ألم تر كيف ألم تر كيف فعل ربك بصاحبه بأصحابه نعم. бисмиллоҳ бигӯ, авуз бикаш. Аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алам тара кайф. Намедунам я. Арайта лази. Ишам намедунам. Ай ҳақ худо хокистарат. Аги хиромон, ту магар дар ванҷи боло қақаҳ надорӣ? Ай балбали хушхон, ту чаро дега надорӣ? Ай балбали хушхон, ту чаро гӯш надорӣ? Эй калби хиромон, ту магар хона надорӣ? Ай балбали хушхон, ту магар шона надорӣ? Ай балбали хушхон, ҳамдами дерим. Ҳамдами дерим хай набоша, ҳамдами дерим хай набоша, меҳмону ширин хай набоша, меҳмону азиз хай набоша. Марам намедонам. Иди в жопу чие? Ба тоҷики бра кунда кунда. И кунам кунай, соҳиби кунам кунай. Бачае гап задесай Фаридунай. Маҷнунай, шухай. И духтар ранги петухай.